ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. барномаи иттилоотии ахборо бо муҳимтарин хабари гузоришҳои тоза ки ҳамкорони мо омода намуданд мустақиман манзуратон менамоем. Дар студио бо шумо ҳамрази Абдулмаҷид. ҷашни наврӯз дар замони имрӯза яъне даврони соҳибистиқлолии тоҷикистон ҳамчун паёми мардуми кӯҳанбунёди тоҷик ба оламиён мақоми байналмилалӣ гирифтааст. яке аз анъанаҳои пурарзиши наврӯзӣ ин аст ки мардуми макони зист ашёи рӯзгор ва сару либоси хешро тозаву озода мегардонанд, ҳамчунин ботину зоҳирии худро аз кинаву адоват, хушунату бадбинӣ пок месозанд ва ҳамдигарро бо чеҳраи шоду оғӯши кушода истиқбол мегиранд. гузориши хабарнигорони мо дар ин хусус таҳия шудааст. халқи тоҷик таърих ва фарҳанги кӯҳан дошта аз замонҳои қадим то ба имрӯз оину суннатҳои миллӣ ва арзишҳои аҷдодии худро гиромӣ медорад. бо шарофати истиқлоли давлатӣ ва сиясати бобарори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар замони соҳибистиқлолӣ урфу одатҳои ниёгон, анъанаву суннатҳои таърихии миллати тоҷик аз ҷумла ҷашнҳои наврӯз, сада, меҳргон ва тиргон аз нав эҳё гардиданд ки ин тадбири муҳим дар муаррифии миллати тамаддунофари тоҷик дар арсаи байналмилалӣ саҳми муассир гузошт. боиси ифтихор аст ки бо шарофати истиқлолу озодии наврӯз ин ҷашни ниёгони соҳибфарҳанги тоҷикон эҳё гардида мазмуну моҳияти нав пайдо карда ҳоло ба яке аз беҳтарин оинҳои мардуми мамлакат табдил ёфтааст. соли 2010 созмони милали муттаҳид бо қабули қаднома доир ба рӯзи ҷаҳонии наврӯз аҳамияти умумибашарӣ ин оини бостониро ҳамчун падидаи хиради созанда, таҷассумгари фалсафаи таҳаммулгароӣ, сулҳу ваҳдат, ҳамзистии осоишта, нишонаи арҷгузорӣ ба таъриху тамаддун ва анъанаҳои ниёгон ба аҳли башар муаррифӣ ва эълон намуд. ниёгони мо ҳанӯз аз замонҳои бисёр қадим рӯзи аввали солшумории шамсиро рӯзи нахустини баҳор, бедоршавии табиат, олами наботот, оғози кишту кор ва такмилу танзими олам медонистанд. ин ҷашн аз давраҳои бостон то ба имрӯз ҳамчун рамзи пайванди ногусастанӣ миёни табиат ва инсон, айёми покиву сафо, муҳаббату дӯстӣ ва бахшишу самимият таҷлил мегардад. маҳз ба ҳамин сабаб дар тӯли таърих эътиқоди одамон ба наврӯз ки ифтихори фарҳанги тоҷикон мебошад беш аз пеш афзуда аст. аз ин рӯ наврӯз на танҳо ҷашни оғози сол ва эҳёи табиат, балки таконбахши андешаи таҳаммулгароӣ, ваҳдату сарҷамъии инсоният ва дар айни замон омили тақвиятдиҳандаи ифтихори миллӣ мебошад. абдулҳамиди назир, убайдуллои сайвалӣ, барномаи ахбор. барномаи иттилоотии ахборро идома медиҳем. ба истиқболи ҷашни сисолагии истиқлоли давлатӣ имрӯзо дар ҳама шаҳру ноҳияи мамлакат тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ идома дорад. татбиқи барномаҳои ободонӣ ва бунёду навсозии иншооти гуногун таъйинот, инчунин тадбирҳои сабзхӯрамгардонӣ дар ноҳияи шаҳри Тузи вилояти Хатлон низ дар сатҳи баланд қарор дорад. дар ноҳия тибқи нақша 365 иншоот ба нақша гирифта шуда буд ки то имрӯз аз ин шумора 312 ададаш мавриди истифода қарор гирифтааст. гузориши Гулчеҳраи Саттор. бо мақсади дар сатҳи сазовор истиқбол гирифтани сисолагии истиқлоли давлатӣ тадбирҳои ободониву созандагӣ ва сабзу хӯрамгардонӣ дар ноҳияи шаҳри Туси вилояти Хатлон бо маром идома дорад. татбиқи барномаҳои ободонӣ, бунёду навсозии майдончаҳои муосири варзишӣ, гулгашту чаманистон бо охои фарҳангӣ ва ба ин васила беҳтар намудани шароити истироҳату фароғат ва солимгардонии сокинон аз афзалиятҳои фаъолияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ба ҳисоб мераванд. ин раванд имрӯз бо ҷалби маблағҳои бюҷет ва соҳибкорони ватандӯст идома ёфта, тибқи нақша инфрасохтори ноҳия такмил дода шуда, дар маҳаллаҳои алоҳида дар баробари бунёду навсозии иншооти таъйиноти гуногун, ҳамчунин шумори зиёди марказҳои хизматрасонии иҷтимоӣ, майдончаҳои муосири варзишиву солимгардонӣ дар назар дошта шудааст. вусъати тадбирҳои сохтмонӣ аз ҷониби соҳибкорони ватандӯст бештар ба назар расида, масъулин талош менамоянд то сари вақт ва тибқи нақшаи мукаммал корҳои ободониро анҷом диҳанд. бахшида ба ҷашни сисолагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи шаҳри Туз 365 адад иншоотҳои таъйиноти гуногун ба нақша гирифта шуда ки то ба имрӯз 312 ададаш мавриди истифода ва баҳравардорӣ қарор дода шудааст. аз 365 адад иншоотҳои таъйиноти гуногун сохтмони боғи марказӣ буд ки мо мавриди истифодаи қарор додем, сохтмони майдони парчами нишони давлатӣ, сохтмони
муассисаҳои таълимӣ, муассисаҳои то мактабӣ, сохтмони ҳамом, сартарошхона, кошонаи ҳусн, меҳмонхона ва тарабхона дар бар мегирад. дар ноҳияи шаҳри Тус барои истиқболи сазовор аз ин ҷашни муқаддаси миллӣ 365 иншооти ҷашнӣ ба нақша гирифта шуда буд, ки боиси боз ҳам тақвият бахшидани инфрасохтори кору хизматрасонӣ ва бо ҷои кор таъмин гардидани аҳолӣ мешавад. аз ҷумла марказҳои хизматрасонию меҳмонхонаҳо, ҳавзҳои шиноварию варзишгоҳҳо, ки аксарашон дар деҳот бунёд шудаанд, ба боло рафтани сатҳи хизматрасонӣ мусоидат менамояд. то имрӯз аз шумораи умумии иншоот 312 ададаш ба истифода дода шуд, ки майдони парчаму нишон, боғи фарҳангу фароғатӣ, меҳмонхонаҳо ва марказҳои бузурги хизматрасонӣ аз ҷумлаи онҳоянд. ин раванд имрӯз низ бо вусъат идома дорад. дар ноҳия ба чароғонкунии кӯчаҳои шаҳраку деҳот оғоз бахшиданд. бо мақсади сарфаи қувваи барқ аз технологияи муосир, яъне панелҳои офтобӣ истифода мешавад, ки худкор буда, бо торик шудани ҳаво равшан шуда, бо фарорасидани субҳ хомӯш мегарданд ва қувваи онҳо тавассути офтоб таъмин мегардад. дар кӯчаи носири хисрав 100 адад равшанӣ бо нурҳои офтоб ва кӯчаи обшорон бошад 100 адад. инчунин дар кӯчаи парижкамуна зиёда аз 100 адад чароғонкунии кӯчаҳо бо нурҳои офтоб идома дорад. мо нақша дорем, ки дар тамоми ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳия бо ҳамин чунин равшании нурҳои офтоб чароғон намоем. бартарияти ин чароғпояҳо дар он аст, ки барқро худашон аз офтоб истеҳсол мекунанд. дар ҷамоати деҳоти обшорон ҳамчунин бунёди маҷмӯаи хизматрасонии се ошёна аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ идома дорад, ки дар ошёнаи якумаш маркази хизматрасонӣ ва дар ду ошёнаи боло меҳмонхонаи замонавӣ сохта ба истифода дода мешавад. ин ҳама ободиҳо маҳз бо шарофати мустақилияти давлатӣ ва фазои орому осуда ба даст омадааст ва сокинони ин ноҳияи дурдаст аз ин ҳама бунёдкориҳо шукрона мекунанд ва дар ободии диёр ҳамеша камари ҳиммат мебанданд. илова бар ин эълон шудани солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, ки яке аз ҳадафҳои аслии он беҳсозии вазъи инфрасохтори деҳот ва муҳайё кардани шароити мусоиди кору хизматрасонист, ба вусъати бунёдкорӣ заминаи мусоидро фароҳам меорад. дар деҳоти анзоби ноҳияи айнӣ дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастгирии ҳукумати мамлакат сохтмони мактаб-интернат барои 220 нафар хонанда дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. ҳамзамон дар доираи татбиқи нақшачорабиниҳо бахшида ба солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, сокинони деҳоти анзоб тадбирҳои сабзхӯрамгардониро анҷом дода ба ҷашни наврӯзи байналмилалӣ омодагӣ мегиранд. гузориши Фарҳоди Раҳмат аз ноҳияи айнӣ. иқтидомҳои бунёдкорӣ ба истиқболи 30-солагии истиқлоли давлатӣ, ки имрӯзҳо дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои мамлакат идома дорад, ба беҳсозии тақвияти инфрасохтории шаҳру деҳот такони ҷиддие бахшидааст. дар деҳаи анзоби ҷамоати деҳоти анзоб барои сазовор истиқбол намудани ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ободонӣ идома доранд. бояд қайд намуд, ки худи ҳамин рӯз дар деҳа 500 адад ниҳоли арчаи нави маҷавелник дар роҳу пайроҳаҳо ва теппаҳои пасти назирроҳ шинонида шуд. ҳамчунин аз ҷониби мақомоти иҷроия боз иловатан 200 адад ҳамин нави арча дастрас карда шуд ва дар умум 700 ададро ташкил доданд. бо сабз шудани арчаҳо ин гӯшаи диёр ба ҷои сарсабзу хуррамӣ табдил дода хоҳад шуд. барои корҳои ободониву созандагӣ ҳамаи мардуми ҳудуди ҷамоат ҳамаи корҳоро ба итмом расонида истоданд. ва чуноне мо медонем имрӯз баҳри иҷроиши нақши чорабиниҳо дар деҳаи анзоби ҷамоати деҳоти анзоб мактаб интернати замонавӣ, ки аз 3 ошона иборат мебошад, корҳояш рафта истодааст. таъмиру тармими роҳҳои маҳаллӣ дар доираи нақша чорабиниҳо бахшида ба солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои миллӣ анҷом дода шуд, боиси боз ҳам беҳтар гардидани рафтуомади сокинон мегардад. деҳаи анзоб яке аз деҳаҳои баландтарини ноҳияи айнӣ буда, барфрезии имсола зиёд буд ва боқимондаи барф ба гуфтаи сокинон танҳо моҳи март-апрел об мешавад. ҳамчунин аз ҷониби сокинони деҳа ба масофаи 2000 метр девори сангӣ аз сангҳои маҳаллӣ бунёд гаштааст, ки ҳам ба ҳусни деҳа ранги тоза мебахшад, ҳам барои тоза нигоҳ доштани роҳи байни деҳа аз тармаву селобаҳо мусоидат мекунад. маврид ба зикр аст, ки маориф дар сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар авлавият қарор дошта, давоми солҳои соҳибистиқлолӣ шумораи зиёди муассисаҳои нави таълимӣ бунёд ва бо таҷҳизоти зарурӣ муҷаҳҳаз гардонида мешаванд.
ساختمان مکتب اینترنتی زمانوی در نزد مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقمی 22 دهه انزاب که طبق دستور بواسطه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان بنیاد گردید برای 220 نفر تربیت گیرندگان از وادی یغناب نگرانیده شده است. انشاءات مذکور از تهخانه و 3 آشخانه عبارت بوده. از صنفخانه‌های تعلیمی، خوابگاه، استخوان‌های دوریدگری، دوزندگی، کفشرگری و چلانگری و آشخانه عبارت بوده. کتابخانه تالار خانش با تمام شرایط زمان موافق کرده می شود. من شکرانه استقلالات، شکرانه وحدت ملی، شکرانه چنین پیشوای معظم ملت میکنم که امروز خلق تاجیک رو به پیش نهاده شده است. در نظر است که مکتب اینترنت در روزهای عید نوروز بین المللی مورد بهره برداری قرار خواهد گرفت. در اینجا صنفخانه‌های برهوا شده ایستاده است، در اینجا سیخ‌های دوزندگی می شود، در اینجا صنفخانه کامپیوتری می شود، در اینجا سیخ‌های دوریدگری می شود که بسیار هم برای رشد دهات، برای نسل آینده بسیار هم یک تکان جدی می بخشد. در برابر این مکتب رقمی 22 نیز پورا تعمیر و از نوسازی گردیده برای محصلین شرایط خوبی تحصیل فراهم آورده خواهد شد. کار در انشاءات در عرفه انجام‌یابی قرار داشته. در عرفه عید بین المللی نوروز مکتب اینترنت برای طالب علمان از دره یغناب به استفاده داده می شود. تدبیر مذکور در ادامه کارهای ساختمانی به استقبال 30 سالگی استقلالیت دولتی عملی کرده شده. ساکنان وطن دوست نیز در چنین کارها سهم می‌گیرند. اکنون متوجه باشید به خبرهای خارج کشور. در ولایت قندهار جمهوری اسلامی افغانستان ضمن عملیات مخصوص خدمتچیان حربی 15 سلاح به دست به ضرر گردانیده شدند. بر اثر ترکش و سر زدن سوختار در کارخانه استحصال مواد پیروتکنیکی شتات تامیلند هندوستان 16 نفر به هلاکت رسیده، بیش از 30 کس دیگر زخمی گردیدند. شرح پوره خبرها از خارج مملکت. برنامه اطلاعاتی اخبار رو ادامه می‌دهیم. دورنمای میدان عمومی کیش برای کارتوشکا در ناحیه شهر نو بیشتر از 330 گکتار معین کرده شده است. کشاورزان ناحیه علاقه با کشتی بروقتی کارتوشکا آغاز کردند تا که نقشه را سری وقت اجرا نمایند. خبرنگاران ما از رفت کشتی کارتوشکا از ناحیه شهر نو گزارش می‌دهند. شهر نو یکی از ناحیه‌های اگراری است که در زمین‌های کشاورزیش امکان است که کشتی بروقتی کارتوشکا را به راه ماند، زیرا برای به دست آوردن حاصل فراوان کارتوشکا از کشتی بروقتی اقلیم مساعد آن دست می‌دهد. کشاورزان خواجگی دهقانی نوروز ناحیه با نظرداشت به دست آوردن حاصل فراوان کارتوشکای بروقتی و به این وسیله تامین کردن بازار استعمالی در فصل بهار کارتوشکا را از حال کشت می‌کنند. در خواجگی تکنیک‌های ضروری موجود بوده، امروز اهل زحمت با استفاده از آن تلاش دارند که دورنمای کشتی بروقتی کارتوشکا را اجرا کنند. ما برای گذراندن کشتی بهاری تمام نماد تکنیک‌ها را از نظر گذرانده آماده کار و برای کشتی بهاری تیار نمودیم که در وقت معین با کشتی کار بهاری پورا تیار باشد. دهقانان برای اجرای کشتی سریوقتی کارتوشکا تخمی خوشصفت را انتخاب کرده امروز کشت کرده ایستادند. این عامل در آینده اساس رویانیدن حاصل بلند را تامین می‌کند. در روز آغاز کشتی بروقتی با اشتراک عالمان ساحه کشاورزی سمینار آموزشی عاید به رعایت درست گذراندن کشتی کارتوشکا و پنبه‌دانه تشکیل کرده شد. عالمان تاکید داشتند که باید پیش از آغاز کشتی بروقتی کارتوشکا زمین را با صفت شودگار کرد و تخمی به اقلیم مطابق سرحاصل را انتخاب نمود. رعایت درست اگروتکنیکای کشت اساس فراوان حاصل ارزیابی کرده شد. تاکید کرده شد که اساساً کشتی بروقتی کارتوشکا در ناحیه‌های وادگی گذرانده می شود. طبق اطلاعات تا امروز در همه شکل‌های خوجگیداری در ناحیه شهر نو در میدان قریب 150 گکتار کارتوشکای بروقتی کشت کرده شده است. حالا با مساعد آمدن آب و هوای امساله کشاورزان دیگر خوجگی‌ها و هم از جانب اهالی نیز کشتی بروقتی کارتوشکا وسعت داده می شود. مقصدناک استفاده کردن هر قطعه زمینی کاره به افزایش حجم محصولات کشاورزی زمینه می‌گذارد. نوریدین قربان، بهادری استم، فیروزی موسی برای برنامه اخبار. موضوع دیگر در 4 دوری آزمون فروغ صحبه دانای کتاب است از ناحیه باباجان غفورов بیش از 250 نفر اشتراک نمودند.
оилаи сокинони ноҳияи бобоҷон ғафуров, хайрулло ва моҳбегим ҳидоятовҳо ба китоб ва китобхонӣ майлу рағбати зиёд доранд ва фарзандонро дар рӯҳияи китобдӯстӣ ва мутолиаи китоби адибони тоҷику хориҷӣ тарбия менамоянд. меҳри китоб аст ки аз ин оила 3 нафар дар озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи донои китоб аст иштирок намуда ғолибон ҷойҳои ифтихорӣ гардиданд. гузориши Равзали Раҳмон ва Дилшод Юсуфӣ. китоб фурӯғи субҳи доноӣ, сарчашмаи маърифат, маънавиёт, хиратмандӣ, тавоноии ҳар шахс ва ҷомеа аст. озмуни фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд намояндагони сершумори аҳли ҷомеа синну соли гуногун аз кӯдаки 5 сола то пирони барнодил, касбу кори гуногун, тарбиятгирандаи кӯдакистон, хонандагону донишҷӯён аҳли илму адаби зиёро ҷалб намуд. дар 4 даври озмун аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд беш аз 62 000 нафар ширкат варзиданд. аз оилаи хайрулло ва моҳбегим ҳидоятовҳо дар ноҳияи бобоҷон ғафуров 3 нафар фарзанд шурӯъ аз даври якум то даври ниҳоӣ иштирокчии озмун гардиданд. оилаи ҳидоятовҳо соҳиби 6 фарзанд, 6 духтаранд ва ҳама дар муҳити оила пайванд бо китобу китобхонӣ тарбият ёфтаанд. бино ба гуфтаи модар моҳбегим Нарзуллоева, муҳаббат ба китобу донишу маънавиёт барои ин оила аз гузашта анъана аст. китобхонӣ барои мо ин худаш як анъанавияи падари ман барои мо аз адабиёти классик аз мани ҳазору як шаб, самаки айёр, гашта, ҳотами той, қарамулзамон ҳамин ҳикояҳо мегуфтанд. падар ва модари фарзандон дар раҳнамоӣ ба китобхонӣ, бедор кардани шавқи китобхонӣ, муҳайё намудани шароит намунаанд. модари соҳибмаърифат ҷойгоҳи китобро дар ҳаёт аз ҳама боло дониста ба фарзандон инро талқин менамояд. китоб ин худаш як манбаи илмомӯзии манбаи дониш аст. бе китоб ҳаёт нест. ин китоб чашму дили инсон аст. дар вуҷуди фарзандон китобхонӣ рӯй овардан ба ганҷинаи ҳастӣ, хираду заковату маънавиёт дар муҳити оила тавлид ёфтаву боло гирифтааст. шарифамоҳ манижа ва омина ҳидоятоваҳо дар хондану азбар кардани осори адабиёти классикии тоҷик, осори адибони муосир ва адабиёти ҷаҳон муваффақ шудаанд ва осори гаронбаҳо барояшон раҳнамои зиндагист. ман дар озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст аз рӯи номинатсияи аввал хондан ва азбар намудани осори адибони классик ширкат варзида будам. мехостам чӣ қадар бузургии намин осори ниёгони моро боз ҳам бештар фаҳмида бошам. мақсади асосии ман яъне интихоби номинатсияи 4 дар он буд ки хустам осори адибони адабиёти ҷаҳонро бо забонҳои хориҷӣ, яъне бо забонҳои англисӣ, русӣ, ӯзбекӣ ва тоҷикӣ аз худ карда бошам ва дар давраи ҷумҳуриявӣ бошад бо 4 забон баромад намудам. ман бо баробари иштирок дар ин озмун камбудиҳои худро фаҳмидам ва донишу малакаи худро низ дар ин ҷода дар номинатсияи адабиёти муосири тоҷик санҷида боз мехоҳам дар оянда дониши худро боз ҳам бештару беҳтар сайқал намоям. на танҳо барои ман, барои дигар иштирокчиён низ фикр мекунам ин басода як дарси бузург ба ҳисоб мерафт. манижа ва омина ҳидоятоваҳо донишҷӯёни донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати тоҷикистон, гирандагони стипендияи кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, стипендияи раиси вилояти Суғд ва стипендияи раиси ноҳияи бобоҷон ғафуров бо таҳсили аъло намунаанд. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. бароятон беҳтарин хушиҳои зиндагиро таманно дорем.